Ассалому алайкум подписчикои ана Сауду ТЖ ва мухлисои бачаи очкидор. Имрӯз бардруи азиз 18 июли соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 121 сомонӣ. Бисёри подписчико мегӯянд ки акай Сауду ТЖ чӣ ба дар YouTube намеоӣ, чӣ ба наметавӣ. Ина бардруи азиз барои шуморо ана як ана навори беҳтарин тайёр кардагием. Ана мошини Toyota Camry 2 ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак бардруи азиз мо дароӣ кардагием, қабул кардагием. Моз барои шуморо якта ба якта нархушона гап мезанем. шумо бардруи азиз я арсиколаи хиника дар пештон бигирен видеои Сауду ТЖ яъне ки бачаи очкидора то охири видеора тамошо кунен. бовар кунем бардруи азиз хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон, мисол мошини арзон гарини бисёрай. Лайк кабичкен касе меҳмонем подписаться кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Илабай. мошиноро дидед? Дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. Бача. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не. Гарантия. бале, Нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед? Ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. Шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. хуб бачаё чӣ аким мо навора сар мекунем. бардруи азиз як мошини арзона дар якм гап мезанем. бародар камтар зарур мондагӣ буда якм амира гап мезанем, баъд хонаву квартира да мезанем. бо диққат гӯш кунед. Toyota Camry 2 бардруи азиз соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. бардруи азиз касе мисол мегирен бурд мекунем, барое ки мисол газ амози арзон шудагия, бензинам кор мекуна, гази евро 4 шам кор мекуна. объем моторуш 2.4, коробкаш автомат айсуни азиз, печка кондиционериш кор мекуна, баллонош 70%, хадавоиш мега зури бад айсуни азиз. ана ҳуҷҷатош 8 моҳи дига утилизатсия кардагӣ бидай. бардруи азиз мошини ана раисӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа. нархи мошини бардруи азиз беҳад арзон гуфтесай. нархи мошин 77000 сомонӣ. 77000 сомонӣ. мисол бо арзон мекуна. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагим. номерои телефонаш WhatsApp дора. марҳамат харидоро занг бизанен. бисёри бардруи Тоҷикистон ай Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимонед. марҳамат бардруи азиз, як квартираи арзон мо дароӣ кардам, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, раҳи гравзавод. доми 7 этажаи айсуни азиз, ана духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 63 квадратни метрай. ремонти квартира миёна буда айсуни азиз. обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, раҳи калон, мактаб, бозорча, поликлиника, бозори Корвон наздикай. суни азиз квартира ҷои беҳтарин да қарор дорад, наршам арзон гуфтесед. суни азиз нархи квартирае ки тамошо кардесен 420000 сомонӣ мега. 420000 сомонӣ. номерои телефоншам бардруи азиз WhatsApp доштай. агар занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам, мисол бол барои нархиш як камтар арзон мекуна. бачаё ча видеои маро тамошо кардеси ва ҳишт ба дига ҷоян ҳишта ба иса биги телевизора пастар ки бачаё ча. дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика. доми 7 этажаи дӯстони азиз, як хонага квартираи духонагаш кардагиян дар 5 этаж қарор дорад, 45 метри квадратияй. обу свеч мега ҳастай, ремонти сози бадаш кардагиян. дӯстони азиз мега ки ремонти мисол созиш кардагием. пешаш да мисол коллеҷ, мактаб, садик ҳамаш мисол пешаш да буда. айсуни азиз доми навай мардам зиндагӣ кардесай, ҳуҷҷатош шартнома. айсуни азиз ана нархш айсуни азиз 360000 сомонӣ мега, мисол бо арзон мекуна. ҳамаш соз айсуни азиз бо муомила дора.
360,000 сомонӣ. маълумоти даркориро дар рӯи экран нависагӣ мисони азиз, номерои телефонош ана номерои вабилон 918 мисони азиз. дар ин рақамҳо мисол ана метавонед ки промоям занг бизанед, ватсап ҳам дора. хулоса бачаи уча занг биза бигӯ ки номерои канали Саудо Теҷа гирифтам, мисол бо барои нархаш барои шуморо арзон мекуна. квартира ҷои зур дайнеки. барои дастгирии мо ҳамчуни азиз як дона лайки бепала бишқед, навори моро то охир тамошо кунед. бачаёча ба хазиқ тамошо мекунӣ ва лайк ҳана меҷиқива. зинда бошӣ, лайка биҷиқ шеринар. бардуи азиз, хонаи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳаёти Нав, пеши Мошинбозор. 2 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, кайлдор подвал дора. наздики шоҳрои Душанбе, Қурғонтепа, 200 метр мисол айраи Калон дур будай. то хонара мисол транспорт ҳастай. магазин, мактаб, мисол бозор, медпункт наздикай. овсвич мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ҳамом, ошхона, ҳоҷатхона аделни дора. ремонти мисол дарани хона пад абой тайёр будай. гирди хона поли маҳкам, дарвоза задагӣ айцуни азиз, ҳамсояҳои беҳтарин доранд суни азиз. ана то натаруса ма мекунам гуфтисай. ё лозим шава мисол маслиҳат мекунем. деволош бардуи азиз ҳамаш ба ғишти пухта. ҳама ҷош сесма поис рехтагӣ айцуни азиз. хулоса ба ҳамин нарх арзанда ҳай. даже мисол дар ҳамин вазъият суни азиз, мисол дар ҳамин вазъияти ҳозира мега арзанда ай суни азиз. ягон ҷой нофаҳмо боша занг бизанем гуфтагиай соҳибаш. бардуи азиз омадем нархешда, нархеш беҳад арзон ай. нархи хонае ки тамошо кардесен 350,000 сомонӣ. агар занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали Саудо Теҷа бачаи ачкидор гирифтам бо арзон мекунам. ана ки бачаёча мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз, хонаи фасони хушрӯ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди семензавод, кӯчаи Ориёно. 4 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо коробка будаи хеле ки дар сурат десен. овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. бардуи азиз, ҳамсоё овсвеч доштиян, мақсад ҳами хонара хариди овсвеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатош мега 100% кайлдор баня дар дорони хона будай. мактаб раи Калон, ана балниса, масҷид наздикай. дӯстони азиз, омадем нархешда, нархи хона мисол беҳад арзон гуфтисай. нархи хонара бардуи азиз 230,000 сомонӣ мега. бардуи азиз, марҳамат, касе харидори аниқен занг бизанем. бардуи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Саудо Теҷа як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, апашкоҳо, агар шумо ягон реклама дошта бошен, якум комментарияро нигоҳ кунед, номерои мо ҳастае. дар WhatsApp бинависен чизе ки реклама дорем. бардуи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина номаш Регар, дар 3 микрорайон будаи цуни азиз, яъне ки дар шаҳри Турсунзода 3 микрорайонашда. духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 40 квадратай. ремонти квартира нав будаи цуни азиз, хеле ки дар сурат десен, ремонтша нав гуфтагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки нана срочна фурӯшӣ, квартираи арзон. бардуи азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 230,000 сомонӣ мега. 230,000 сомонӣ. харидору яъне бардуи азиз, ҳатман числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, баъд метавонем ки занг бизанем, квартираи арзона ай шаҳри Турсунзода харидорӣ кунем. бардуре ки ай шаҳри Ҳисор квартира гуфта будем, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 44 квадратни метрай. доми навастройка бардуи азиз, квартира нав ремонт кардагӣ будиян. соҳиби квартира ана нависагие ки срочна квартираи фурӯшӣ, ана касе харидорем бо арзон мешава гуфтагиай. бардуи азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 285,000 сомонӣ мега. 285,000 сомонӣ. квартира дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. цуни азиз, номерои телефонош ҳаст, касе харидори аниқен, марҳамат, занг бизанед.
бардруи азиз, як квартираи арзони дигар аз шаҳри Бохтар гап мезанем. Бо диққат гӯш кунед бардруи азиз, не ки числаи видеоро ҳатман нигоҳ кунед. Ҳамин болои видеоро нигоҳ кунед. Ана ман числаи видеоро нависагиам поёни ҳамин видео дада. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Норино гуфтагиай. Духонага квартира дар 2 метр қарор дорад, 43 квадрат, ремонташ мисол доштаи ремо. Соби квартира гуфтагиай ки шаҳри Бохтар, пеши ёвар, пеши боғ, мисол ба ҳама ана ашёҳош фурӯхта мешиде. Суни азиз, ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешиде. Нархи квартираи ки тамошо кардесен 300 000 сомонӣ. 300 000 сомонӣ суни азиз. Ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша. Марҳамат, занг бизанед, маълумоти иловагиро бигирен аз соҳиби квартира. خب بردروی عزیزی بعد نواری هنا یک ماشین بعد مثال خانه‌های زمینی کواردیروهای ارزان معرفی کردن حرکت کردیم برای شما را یک تا نرخشون گفتیم فکر میکنیم که خیلی نرخ‌های ساز بود بردروی عزیز از کجایی که خانه یا مثال زمین یا کواردیر نموندم در همین کامنت را بنویسین ما در ویدیو آینده نصیب ان شاء الله ارزانش برای شما را реклама мекунам. Ва бардруи азиз, мо мисол ягон мошинаи хонаҳай, ана квартира, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамҳои десен, фақат WhatsApp шуда бинависен, мо дар видео оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. Ва касе то охири видеоро мисол тамошо карден, рақами 5 бинависен. Ва бардруи азиз, касе ки мисол ана TikTok дорен, дар TikTok бардруи азиз мо ҳам каналои кардагием. ҳамин TikTok да бидурен савдо теҷе бизанен, ше бачаи ачкидор медроен, мисол ай ҳамҷан видеоҳои коротки видеои мисол хонаҳои фурӯшира, мошинаҳои фурӯшира тамошо мекунед. Дар TikTok савдо теҷе бизанед бардруи азиз, подписатсия кунед. Дар уҷам канал мисол хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, мошинаҳои арзон гарени бисёр мемонам. То видеоҳои оянда хаяк бардруи азиз дар комментар рақами 5 бинависен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.